ҳамватанони азиз, чемпионати ҷаҳон дар шаҳри Абу-Даби ба анҷом расид. Дастаи Тоҷикистон соҳиби 13 медал шуд, 6 тилло, 3 нуқра ва 4 биринҷӣ. Ман Искандарзодаи Яқуб, зодаи шаҳри Душанбе. Ман дар чемпионати ҷаҳон иштирок карда сазовори ҷои аввал шудам. Ман Шокиров Хуршедҷон дар чемпионати ҷаҳон ҷои дуюмро гирифтам, медали нуқра гирифтам. Ман Ғафур Абубакр дар чемпионати ҷаҳон иштирок карда сазовори ҷои сеюм гаштам. Ман Камол Осаалӣ ҷои якум гирифтам. Ман Иқболҷони Номҷон дар чемпионати ҷаҳон иштирок карда сазовори ҷои дуввум гаштам. Ман Раҷаб Отаваи зодаи шаҳри Душанбе дар чемпионати ҷаҳон дар шаҳри Абу-Даби иштирок кардам ва сазовори ҷои сеюм гаштам. Медал. Ман Раҳматуллоев Санҷарбек дар мусобиқаи ҷаҳон иштирок намудам ва ҷои аввалро гирифтам. Ман Қувватов Муршед дар шаҳри Абу-Даби иштирок кардам ва ҷои аввалро гирифтам. Муршед, баланд. Ман Имрозода Исоқ дар шаҳри Абу-Даби мусобиқаи ҷаҳон иштирок карда сазовори ҷои сеюм шудам. Ман Пиров Муҳаммадҷон дар мусобиқаи ҷаҳонӣ ҷои аввал гирифтам. Хуб, муборак бошад. Ду нафар дигар айни ҳол нестанд. Муҳаммад Саидзода медали тилло ва Ҷавоҳир Шодиев. Муборак бошад бор дигар бачаҳо. Боз аз ин ҳам муваффақиятҳои бештар ба шумо орзумандем. Мо меравем ба ватан.